салом алейкум дӯстон, ҳама каса созаин хубен ва дар реҷа бошад телефоно дар аксия рафтесан. Телефони Honor X7B ки дар нархи 13000 рубл метавонед харидорӣ кунед ва дига аксия бошад телефони Redmi Note 13 Pro ки дар нархи 21500 рубл метавонед харидорӣ кунед. Пагоҳ рӯз ҷумъа, имрӯз панҷшанбе соати 23 дамо барои шумо видео кардем. Пагоҳ рӯз ҷумъа, мақсади ирӯз шумо тамошо доред рӯз ҷумъа. Ба ҳаматон саиди ҷумъа муборак бошад. Рӯзои ҷумъа дар магазини Риафон стекло чехоли телефонҳо бесплатнянд. Мақсад падарка дода мешавад. 500 рубл стеклои чехол, 300-400 любойча метавонед вибр кунед телефонда ва барои шумо падарка мешавад. Бо беғарза ва якта телефон харидорӣ кунед. Хоҳи машинкаи универсальни, хоҳи наушники беспроводной ки нархш 1000 рубл. Ҳарди наушник кор мекунад, ҳамаш кор мекунад ва ин бошад повербанки 10000 мача. Барои шумо барои телефон харидорӣ кардантон падарка мешавад. Дар ҷо бошад гуфта гузаштем телефони Honor X7B дар аксия рафтеса дар нархи 13000 рубл, 12990 рубл. Телефонҳои мо бошад ҳамаш 1 сола гарантия дорад. ва дар магазини Риафон шумо метавонед телефонро ба нархи арзон харидорӣ кунед. Қати падаркош ва стекло чехолш бо бесплатни. Хали магазин ҳоли дар ягон ҷо нест, кароч фаҳмидемра. ва иҷа бошад оперативка 8/28 расветкаи сабз сиёҳ мешавад ва расветкаи кабудша мешавад. Телефон бошад 6000 мач батарейка, 108 мегапиксел камера, 35 ватта, 20 зарядка дорад ва процессор бошад Snapdragon 685. Телефон 4 та хубии зур гап задам ки мақсад ин телефон метавонед ҳам барои навигатор кор бифармонӣ мешавад. Дигар телефон бошад ҷа Samsung аст, Samsung A06, A15 во нигаҳ кунед. ва телефонҳои ҷа Redmi 13, Infinix Zero C, Redmi Note 13, 8/28, 556, Tecno Spark CS ва ҷа бошад Hotway 7500 рубл. ин телефон пилонка чехол 10 ватта, 20 зарядка, 64 гигабайт память дорад. Телефон ҳама расетка кабуд сиёҳ и якта дига сафед мешавад. ва телефони M Horse 20 Pro 8500 рубл. уже ира реклама кардан дар конез ҳаматон медонед. се расветка дорад, Titan, Blue и голдш мешавад. Телефони Note Chill Pro Plus 5G, оперативкаи 12256 NFC падешка мекунад ва бошад 100 ватта турбо зарядка дорад. дар муддати 30 минута пир мекунад. айнол тоса стекло чехол. Телефон бошад стекло чехол, 20 ватта беспроводной зарядка падешка мекунад. Телефон гирон нест, барои ки шумо дар нишон бутун. Телефон бошад аввалинои экранш гаштаги 120 ГГц экранш кор мекунад ва 256 гигабайт память дорад. ва Poco S65 оперативка чанд 6/28. иҷа бошад телефонҳои M Horse A14 ба монанди Samsung A14, A15, A16 чиста монанда дар ҷа бошад. дига моделҳо ҳаста A06, A06 ва A15, A15, A16 ва A55, 8/56. ҳозир нархи курс доллар хестага. ин сабаб телефон именно Samsung қимат ҷага 34490. агар ки шумо як моҳ пас диста бошед, нархи телефон дар аксия рафтеса может дар соли нав ҳама телефонҳо арзон мешавад. қати падаркош ин бошад дар аксия рафтагӣ 12990 рубл. иними телефон ва ини расветкаи сафед сиёҳ бошад. бо ҳоз дар витрина пурш мекунед. расветкаи сиёҳшам ҳаста. дигар телефон бошад Honor X8B. иҷа бошад телефонҳо ҳаста. телефонҳои Redmi Note 13 8/28, 556 M6 Pro, Redmi Note 13 Pro. ини телефон ҳама барои шумо гуфтаистам ки арзон дар нархи 21500 рубл метавонед харидорӣ кунед. 200 мегапиксел основной камера, 5000 мач батарейка, ҷои заряднок Type-C, ай поён ва ай боло, ҷои колонка, ҷои наушник ва барои управлят кардани техника линза дорад. ва фронтални камера бошад 16 мегапиксел, 5000 мач батарейка, процессор Mediatek мегум Dimensity 7200 ва телефон бошад 120 ГГц экран кор мекунад ва дигар телефонш бошад 13 Pro Plus 8/26. Poco X6 Pro. ин телефонҳо чиста барои играбозӣ кардан чотки бадай телефонҳо. карочи як қиёмат телефон аст. ҳоли бо як видеои дига мекунем барои шумо нархномаи ҳама телефонҳо. пагоҳи дига рӯзи якшанбе видео мебурад, метавонед тамошо кунед. агар ки дигар телефон дар кор бошад, дар описани телеграм канала мемонед, метавонед бидроед. нархномаи ҳама телефонҳо бинед. ай Samsung сар карда то Redmi, iPhone S. Короче, ҳама намуди
моделора қати нархошон менависен дар атипсани мешавад будроен дар телеграм канали мо ва дар инҷа бошад Real Avia ҳастай. Real Avia агар ки шумо да билетҳои арзон боваринок ва 100% боваринок қайд дар кор бошад метавонед дар номерои 92371 алоқа барои шумо да билети арзон боваринок шумо да гирифта метавонед. Шумо бошад дар WhatsApp нависен сурати паспортон равон мекунед, айси бошад шумо да электронни билетона равон мекунед. Соат уже 23 бародармон то ҳозира билет гирифта равон кардем. Шумо медонед рӯзи мақсад баъди соли нав билетҳо арзон мешавад. Барои аввал ҳозира метавонем бронш кунед билетҳои арзон. Ай бародармон Ҳусейн, ай компанияи Real Avia. саломату хонаобод бошед. Барои заказ телефоно бошад номеро дар рӯи экран 925 371 0199 915 338 7135. панотон ва худо. дар рӯзи ҷумъа бошад стиклои чихоли ҳама телефонҳо падарка бояд. Дига телефон бигирӣ бо падаркаи дополнительӣ дорад.